рӯзи парвози навбатӣ аз Тоҷикистон ба Русия дақиқ шуд. Вазорати алоқаи Федератсияи Русия рӯзи парвози навбатиро аз Тоҷикистон ба Русия дақиқ кард. Ахира ширкати Уральский авиалайн шоми 5 май як гурӯҳ шаҳрвандони Русияро аз Тоҷикистон ба ватанашон оварда буд. Парвози навбатӣ аз Тоҷикистон ба Русия рӯзи 21 май дар назар аст. Хабар медиҳад вазорати алоқа дар шабакаи Telegram. ин парвоз дар доираи барномаи бозгардонии ҳамватанон ба Русия анҷом дода хоҳад шуд. Қайд мешавад, ки парвози ҳавопаймо рӯзи 21 май аз Душанбе ба самти Москав анҷом мешавад, вале вазорат дар ин баробар рақами парвоз ва соатро мушаххас нагуфтааст. ин парвоз танҳо шаҳрвандони Русияро, ки дар Москав, вилояти Москав ва вилоятҳои Владимир, Иванов, Калужск, Рязань, Смолинск, Твер, Тулск, Ярослав, Брянск, Орловск, Липецк, Тамбов, Воронеж, Курск, Псков, Новгород, Волгорода, Костромск, Нижегородск, Пензенск ҳамчунин мардовия ба сар мебаранд ба Русия хоҳад овард, омадааст дар хабарнома. манбаъ афзуда, ки хоҳишмандон барои парвоз кардан бояд пешопеш дар портали госуслуг сабти номӣ шаванд ва дар асоси ин муроҷиатнома рӯйхати парвозкунандагон омода карда мешавад. ёдрас мешавем, парвозҳои бомарон байни Тоҷикистону Русия бо далели пандемияи коронавирус сар аз моҳи марти соли равон қатъ шуданд.